Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб дӯстон, ранги ҳар вақта дар канал обуна шавен, лайк монен. Нашуд реклама дар номерои админ 915 61 53 53 зан занен, барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, хонаи навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Сино, 33 микрорайон, остановкаи Эдем. Кадоми медона 33 микрорайон вахдат. Хоб дар роҳ дора, ҳам аз ин тараф, ҳам аз он тараф. Хоб дарвозааш ина дӯстон, кӯчаи Мушфиқӣ 4. Оз медароем ба дарун. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ҳоли маълумоти проект хонаро метемуз. Хоб, ноҳияи Сино, 33 микрорайон, остановкаи Эдем, 5 сотиқ замин дӯстон, 8 дар хона канализатсия ҳаст. Хона ба кирпичи сирх бардоштагӣ шудааст. Обши квадраташ 217 квадрат дӯстон. об ҳаст, канализатсия гуфтем дора, об ҳаст, обошон равон, обои шаҳрӣ, светурам ҳама шаҳрӣ. Деэтаж плюс подвал, подвал шам калонай. Ҳавлида фонтан, ҳам бассейн. Ҳам фонтан, ҳам бассейн. Болода дӯстон як чалёи ангур калон аилав ба упараи забор бигем. Хоб, подвалай мебарем ба даруни лесенса, даруни бино, пеши хонаи балкон мешав, лесенса ҷо, боло пластик. Ростаки дӯстон як хол меша. 3 ба 6 бигем. 3 ба 6 як холи калон. Болош пластик. Поло ламинат нест дӯстон. Кондиционер мондаги як чанд чизи чора, ҳама чизаш места. Хоб, аз тарафи дасти ростмон кухня мешава. Болош пластик, обои задагиай. Холодильник. Чор ба чор. Кухня. Динги хона аз тарафи дасти ростмон дӯстон. 4 ба 2. Як чизи чора мондаги дӯстон. Болош пластик. Полу ҳама стяжка, нейлон кашидаги. Панҷ ба 3 дигари хона. Итриза пиштай бари хона. Бари хона ба навор мегирем, ҷои ванна, туалет ҳамаша нишон медиҳем. ин хона чизи чора мондаги дӯстон, чизи чора ҳамин хона. Ирав размери ҳамин размер аст. Размери ки ҳами дидем. Хоб, мебарем ба дуюм ошёна. Аз сабаби ки дӯстон камтарак ремонташ
суст аст, барои ки чанд қаши дига зиндагӣ накардистан дӯстон. аз ҳамин сабаб хонара мефурӯшанд. болода хол меша, холи поёнгӣ камтар калон 6.5 ба 3 аст. панҷ ба 3 як хона, кондиционер, як триза аст рӯбарӯи ҳавлӣ. панҷ ба 3 гуфтем. дуюмги хона аз тарафи дасти чап. ишам ҳамон 5 ба 3 дӯстон. چور با چور این خونگریش تریزشم رو پروی حوالی طوری امی حوالی دیسی پول نگفتیم که نویسی انگور کدگه چالیو خیلی سویاکی خیلی سوز است. یک خونه درونده میشن دوستان. یک خونه کامپکتی ماینی بگیم هم بوی زدگی. خب همه خونه را دیدیم دوستان. ازی میریم با طرف حولی جای وانا حجت خونه شم ببینیم. برچاتکا زدگی توربوی کانالیزاسیا 217 квадрат гуфтем. 208 та бино мебурад плюс минус подвалш қад подвалша ҳисоб накардагем. фақат ду этажа ҳисоб кардагем. балконш қад ҳисоб кунем 217 квадрат мешавад дӯстон. плюс подвал дора. бо подвалшам калона. хоб ин аҷа ростаки ҷои ҳоҷатхона мешавад. ҳоҷатхонаи заминӣ такафел ростаки ҷои душевой ина ҷои аввал ҷои парилка дора сауна бигем ва ҷои душевой худаш. ҷои ягон калидораш бигем. хоб бараш дар ҷои дедонхона ҳезумхона як қат кадаге. там бари хона раҳ дора. кат ранги беседка. ҳама ҷоша дидем дӯстон. гуфтем ки об свет проблема нест. хона қарор дорад дар ноҳияи сино 33 микрорайон остановка эдем 5 сотиқ замин 8 дар хона канализатсия ҳаст. ба кирпичи жони пухта хона сохта шудааст ва
нархи хона дӯстон $115,000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ баро монда мешавад. номерои телефон барои тамос +7 902 398 3399 номерои Россия дӯстон. WhatsApp дора, метонен кадоме ки бародарои ки Россия занг мезананд WhatsApp жда нависен, занг занед ё ки прамои аз мардуми Тоҷикистон кадоме ки дар Тоҷикистонанд метонен ба WhatsApp занг занед дӯстон. хуб, раҳмати калон мегӯем бародарое ки то охири видеоро тамошо карданд. аппаҳо аз хотиртон набарояд обуна шавед, лайк монед. моро барои шумо старатса мекунем ки хонаи базеб арзон дар даруни шаҳр партоем. раҳмати калон барои диққат.